салом алайкум шунавандаҳои азиз, ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. имрӯз ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. ҳаминро қайд карданиам ки фармони президенти Русия таҳти рақами 274 аз 18 апрел 2020 бароварда шуда буд ки аз 15 март то 15 июн метавонанд шаҳрвандони хориҷӣ бе патент, бе регистратсия кор ва зиндагӣ кунанд. дар ҳамин фармони 274 тағйироти иловаҳо аз 15 июн таҳти рақами 392 дароварда шуд. яъне чӣ тағйироти иловаҳо? дополнени изменинӣ. ҳамин 15 июн иваз шуд ба 15 сентябр. барои ҳамин ҳамватанони азиз ҳаминро бояд қайд кард ки айни ҳол дар ҳама регионҳо ҳар хел гап аст, ҳар хел саволҳо ба мо медиҳанд ва ҳаминро ҳуқуқи худро бояд донед ки 15 июн ба 15 сентябр яъне иваз шуд, тағйиру иловаҳо шуд. нафароне ки патент доред, пули патентро супурда истодаед, давом додан гиред, ягон хатогие накардед, ин саволҳо такрорананд ва ҷавоб медиҳам. ва нафароне ки патент надоред, хуб мешуд ки аввал ҷои кори ёфт кунед, аниқ ҷои кори шумо ки маълум шуд, баъд ба ҳамон минтақаи худ муроҷиат кунед оиди гирифтани патент. ва нафароне ки агар занг мезанед ба фемисо оиди запис кардан ва қабул кардани шумо ба зангҳои шумо ҷавоб намедиҳанд, шумо ҳатман бо пӯшидани ниқоб ва причатка дастпӯшак вориди ҳамон фемс равед ва пурсед ва гӯед ки ба телефонҳо ҷавоб нест ва мо бояд ки ба саволҳоямон ҷавоб гирем. шумо ҳамин хел бепарво наистед, равед аз пеш бо саволҳои худ ҷавоб гиред. чӣ мехоҳед, кадом ҳуҷҷатҳо надоред ё чӣ ҳуҷҷатҳо ё дар лишни кабинет даромадед, чӣ камбудӣ доред, ҳамон камбудиҳои шумо бояд пешниҳод кунед, савол диҳед, аз кормандони ҳамон ҳатман ҷавоб гиред. ба кадом корманде муроҷиат мекунед, ному фамилияшро навишта ба худ гиред ки шумо ба ҳамон кас муроҷиат кардед. барои ҳамин то ҷои кори аниқ да шумо набошад, шумо метавонед ки барои гирифтани патент муроҷиат накунед ва ғайри ин ҳатман ба ҳамон фемисои ҷои зист муроҷиат кунед, то ки онҳо бо дохили ҳамон корхонаи худ ё мақомоти худ ягон тағйиру иловаҳои наве бо ворид накарда бошанд. то 15 сентябр ягон мақомот ҳуқуқ надорад шуморо ҷарима бандад, протокол кунад ва шумо метавонед ки айни ҳол то 15 сентябр вақт доред, аммо имрӯз паган накарда аз пайи ҳуҷҷатҳои худ шавед. чунки дар ҳар як регион, дар ҳар як минтақа, дар ҳар як вилояти Русия нафарони зиёд ба мо савол медиҳанд. тамоман тағйироти иловаҳо ҳар гуна, ҳар хел сурат гирифта истодааст. барои ҳамин аз пайи ҳуҷҷатҳои худ шавед, бепарво набошед, то ки ба хотогиҳои ҷиддӣ дучор нашавед. ман ба саволҳои боқимондаи шумо оиди ҳамин фармони таҳти рақами 392 ки аз ҳамин 15 июн ба имзо расид, ман оиди ҳамин дар баромади дигарам дар канали Ширин Ибронова ҳуқуқшинос метавонам ё ҳамин хел баромад кунам, ё эфири зинда кунам. ягон вақт метавонам дар эфири зинда саволу ҷавоб кунем ё ки дар баромадам. саломат бошед.